Салом алейкум мардум, подписчикои YouTube канали Топ Мошиноама, касасозани хубе меган ку хулаҳои баланда бигардем бо кам ҳавогирӣ мешавем, бо мотиватсия мешавад корда. Хулас бардаро масадқа хай кам шӯхӣ мекунем. Мошинбозори шаҳри Душанбе дар қарор дорем бардаро. Мошинои нархҳои дастрас, арзон, арзанда, партагин бидурен шумо тамошо кунед. Бардаро шумо фақат яхе так лайкҳоро мезанед, қарсак шербачаи ду тараф мешавад. Чанқа лайкҳо зиёд шид, чанқа гуфти гапҳо комментариҳо зиёд шид. Ҳам қасаратса мекунем мошинои нархҳои дастрас, арзон, арзанда, партон. Бардаро масадқа чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо старт бозии бурднок рафтестай миқдори чиптҳо кам, шанси бурд зиёд. Сета шоҳиҷоиза 120 конвертори пули болои и кадоме 10 дона чипта қати фарқ надорад кадом шоҳиҷоизаи мара бурд мекунад. Дар болои мошинои як айфони 17 Pro Max дига туҳфа карда мешавад. Бардаро финал до 3 рӯз паси дига монда. Бидурен ҳама касе атака кунен, як газават дига кунен. Рақамои WhatsApp осонай 556 320 салонай чекта парто танота автоматик иштирокчии бозӣ мешавад. Диди ки яка сечкачаи пеша то дари хуната овардум, мондум зиндаву сарбаланд бошем, рафтем. Бардаро ҷон боз як Opel хечбеки навбатӣ дискачаҳои шапалоқ бакаоё лада гранд задаган меҳнат кардаган танировка мошина ҳама ҷойи соза ҷокер задаган чихеле кардаган ки ҳамара алапеса кардаган як танаи мошин зурай танировка ҳоҷатҳои шанқай то охири сола танировка дора ҳуҷҷат дора ҳамаш то охири сола буд мешида бардаро боз мепартем бо биён пеш савдо кунем харидорӣ кунем бардаро нархи дастаст кади гирифта равем. Мармад отсекҳои қафош самбуфер дошта системаи музикааш зур бардаро чашкош варид нест мошин полни губкават шумализатсия шидагай бад нестай бардаро намарамат волати тараф волати салон шумо мебинем дари қафо ручной марамат волати салон потолок иштоза люкдор дай бардаро ду дар пеш электро коробка боша механик бардаро майнтор дошта хай кам чиста молодёжни мошин чара тайёр кардагиан биё капочаои кака абиё мотори 1.6 прасои бардаро чашкао варид нест кафидаги надора пеш ҳолати фартуки пешам бад нест нарх боша бардаро 39 000 сомон боз муомила мешава биё рақамота бугака чанд 005 биё бугу ака 99 01 90 марама рақамо зер 90 занзай алоқада бурем бардаро боз як Opel хечбек астраҷи хечбек солш чанд ака 99 сол ҳуҷҷат солна утил дора ака солна ҳуҷҷат утилизатсия дошта бардаро свети чернил тана шак краска талаб нест бардаро марамат ҳолати тараф боз як ҳолати багаж мебинем марамат отсекҳои қафош марамат ҳолати тараф салом алейкум ака шумо навзем хубем марамат як ҳолати тараф шумо мебинем дари қафо ручной марамат ҳолати салон потолок штоза ду дар пеш электро регировка бакаои коробка механик кондиционердор ба капочойка бардаро нақша мемонем биёин калао пус бизанед савдо кунед харидоро пеш бошен ага биёин мошин конкретно боз муомила мешава ана мотори 1.6 простой газ бензин бардаро ҳолати фартуки пеш чашко варид нест кондиционердор нақш боша 48 000 сомон боз муомила мешава рақамота бугака 97 07 2107 марама рақамо зер 90 занзай алоқада бурем бардаро бачаҳо астраҷи караван хоҳиш кардан марҳамат солаш боша 1998 сол барда дискачаҳои заводскои мошин қаду қоматаки зур бад нест мошин камтар қиматам боша беҳиматай бардаро зато мошин тапа тайёрай хай бози ҳама каса дар шоҳидии хитон тамошо мекунем мебинем бардаро марамат ҳолати тараф як ҳолати қафоша мебинем як бози ҳолати багажа мебинем ки стойко кафидаги дора надора неки кузуфуш зур дай бардаро отсеко стойко ҳама стенко ҷушда кузуф доштай мошин себолто кафидаги надора ака бензини холӣ ё тимболи бензини холӣ арконе ки хали кадаги нест салонш тоза ак бардаро то туруш торкош ҳастай ду дар пеш электро регировка бакаои коробка буша механик обогрев сидени кондиционердор дай бардаро хай баъд тафома ҳама чиз ҳаст биё капочак шо абиё мотор тимболи перевалхиркунак 1.6 ҳолати фартуки пеш стойкои ланҷуноно тоза не ки кузушда на самом деле бардаро гап нест ма ҳар мошина хито медонам ки таърифам намекунам нақш боша бардаро 63 000 сомон боз муомила мешава рақамота бугу 97 02 02
90 марама рақаму зер 90 занза алоқада бурӣ. Ассалому алайкум мардуми YouTube канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01 ама каса созен хубен зинда ва сарбаланд бошен. Ман ҳазор раҳмати калон то мегум барои дастгирӣ ба ин дараҷаи беҳтарин то бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо сарбозии бурднок рафтесак ки миқдори чиптош ай ҳама ками кам аймои бардаро ҳам бо шанси бурд зиёд ай бардаро масадқа ровна 2 рӯз пас финал аниқ мешава бардаро метонед айҳози чиптоотона харидорӣ кунед. рақамҳои WhatsApp бениҳоят осон аст зери наварда пеши мошино дам ҳаст 556 320 салон аст чек тапарто автомати иштирокчӣ бозӣ мошед нархи як дона чиптаимо 45 сомон аст 10 та бигирен якта туҳфа. ин 10 донагоҳи шумо бо бугум ки призои хича дора яъне чӣ дора бардаро кадоме 10 дона чипта харидорӣ мекунад бардаро фарқ надора кадом шоҳҷоизаи мара бурд мекунад дар болош як iPhone 17 Pro Max дига туҳфа карда мешава бардаро ҳамин навори мора ба камиш тай 10,000 одам на 10,000 одам не ҳам 1500 одам ҷош дар нахери ядонаи чипта бихара пага да стоп чипта мешава бардаро пагаи дигаш да бардаро 100% бозира мегзаронем. хулас дар бораи мошино як маълумотро метон бардаро нигоҳ кунед сечкачаи пеши бозора хоҳиш мекарда ина марҳамат абиё мотор ди автомат комплектация элеганс абагрев сидени лобовой блик ҳуҷҷати солона утилизация задни шторка фул шад 4 дараш электропакет аз сиданча хоҳиш мекарда ина ҳар дафт састафо алиш мешава бардаро сидани пеши бозор бардаро сиданча гарени тоза пеш қафош нозада чашкош тоза кадом ҳама чизе бурд мекунад то зира медонед ки раҳмат мора мегӯям ба кадом ходи барои ки мошинои зур менахи мусурка намемонам. ини ваз 2107 ки дидесен солиш 2011 32000 общий пробег дора радной краска радной деталай бардаро гарени камгаштагия бардаро масадқа бо дискачош хичо медонед ки ай 5000 сомон болаи дискачои размери 16 торс ин хеле кашол-пашолош нест бардаро мардуми YouTube кадоме нами шоҳҷоизои мора аятеш кадоме бурд кунад дар насиби кадоме боша агар мошино маъқул набошад он 100% ҷош да биёем пулша мегирем не ки ман боварии комил дорум бардаро шумо ин мошиноро намефурӯшем барое ки ҳар як тай орзуи ин шумоай бардаро ба ҳамин хотир салом бинависен чектон апартен автомати иштирокчӣ бозӣ мошен бардаро дарши навори мошинбозора тамошо мекунем лайкҳо аз дастгирӣ бардарои ман фаромӯш намекунем. ман ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгиритон барои диққатон рафтен навори мошинбозора дарш тамошо мекунем. бардарои ҷон боз як Toyota Avensis нав бардаро варианти универсал марҳамат як гидшавна соли 2014 таъинировка ҳуҷҷат утилама чӣ дора мошин бардарои ҷон 7 моҳ пеш диромадагиав да ватан марҳамат бисёр бардаро хали балечки мекунад хоҳиш мекунад ки мақсад бигирем ҳайкнем Россия биёрем мегам на марҳамат ҳолати тараф мошинча ака тайёраи мошини сам мегӯянд тоза то пломбо то печатои заводскои ҷозда биё капот акшоака биё ба оғи дарошои ки капот гуфтисан дарои қафо мебел салон электропакет салон кожнисами болош чихол кашдагиам бардаро потолок тоза мошини ака дармберина кор надора 4 дар электроблокировка дар ду тарафа мултирул рулиш мебелиб дар коробка автомат климат контрол монитори заводскои худиш қати бардаро биё капоч акшоака хулас харидоро бошам уя ҷои кадаги макаиҷа бардорен марҳамат харидоро бошам обязательно алоқа дабрен варианти алиш нест ака варианти алиш нест пули нақда бардоро абиё мотор 1.8 валматиги ба фикрам д нест ака не 1.8 марҳамат ҳолати фартуки пеш нов зада то винкодои кузов ҳама капото ҷош дай бардаро ашка боша алиш мекунӣ хулас нарх боша 105000 сомон боз муомила мешава биё рақамота бугу ака 985 95 41 42 марҳамат рақамо зер 90 занзан алоқа дабрем. бардаро ҷон боз як BMW FC бачо BMW FC хоҳиш карда на марҳамат бардаро соли 2014 корейский вариант сборкаи Корея бардаро фаролед хайхтон медонед ки соли 2012 усу дига ҳамаи фул меёян бигӯен корейский вариантош бо тоза меёян бардаро абиё мотор дизел бачо хоҳиш мекарда ина марҳамат тана шак краскатал нест бампери пеш датчик партроникадор бардаро марҳамат ҳолати қафош марҳамат ҳолати тараф 4 балон нав якгилая хила дура бардаро дарои қафо электропакет мебел салон салон кожни салонай бардаро потолокшам тоза задни дефлектор бардаро 4 дар электроблокировка дар регировка бакҳои ду тарафа мултирул автопилот сережима датчикои партроника ду тарафа гуфтигапо мултирул дуғзони климат контрол монитор калон проекция яъне голограмма бардаро хулас каменко ҳарди тараф лифта биё квик капоча
марамоз як ҳолати моторш мебинем абё мотор дизел бардоро ҳолати фартуки пеш нозада бардаро шида ака додвой нака тамина мегиремеш усубе ака биё рақамо табгу ака нарш боша 125 000 сомон боз муомилаша биё рақамо табгу ака 553 553 35 35 711 711 марама рақамо зер навода занзани алоқа дабре